салому алейкум мардорои азиз, тамошобину, подписчико. имрӯз як берун биромадем. Гуфтем ки як тоб бихӯрем. Чӣ гап пайдаи тарафо? ҳаво назар ба ҳар рӯз гармтарай. аю пара чӣ хеле ки мебинӣ автобрӯай санг хамдесая боло. И тараф ҳам оли боша қарор, ягон гап чап нест. У тараф оли қарора нама. И пайчое ки мебинем паёи гарга мардоро, гарга руба. Ҳамин тарафо тов мехӯранд. барф ҳаво ки гарм мекунад рӯзона, шабона хунук мекунад, сахтай. пака ягон чи диёр нест, ягон чи ҳам наметова. мақсад моҳи декабр, моҳи январ мумкине ки нахчироам хеле биям бигзаранд. Чанд сол пешам омада буданд. ҳозир ба фикрам ҳаво ки гарм ки аст, ҳама боло рафтагиам дар ҳаққати боло мераванд. ва ин пай омадагимо майда кадам мебарем мерем. ҳама ҷои иҷо пари барфай. мақсад дар бораи деҳа парсида бебардораи азиз. деҳаи ҷилонди, ноҳияи Лахш, деҳаи ҷилонди. ҳай сатҳи баҳр 2500 2600 метр баландай. дар ӯ тарафо боша деҳаи Сугат мегӯянд. тараф Хушахба. мақсад во ҳай сатҳи баҳр пасттар ки ҳастанд, ҷои барф надоранд, обуш деган барфҳо. ҳай ҷо боша вале ҳаст. ин паёе ки мебинӣ, паёи дуруни ғор ё паёи харгӯш. дар ҳам хеле ҷо бисёр тов мехӯранд. мақсад бисёранд дар ҳамин ҷо. посол омада буданд. мақсад букоӣ ҳастай бисёр ҳамин ҷода. гардмарди дарахта ягон таи ҳамон ҷои тепа мепада медроянд, местанд, зиндагӣ мекунанд. ин ҷое ки мебинед, ин началаи қишлоқи бардорои азиз, саршавишаи мақсад ай тепа уса гуфтаи гапҳо борои ай тепа уса борои мад мақсад қишлоқ ҳама ҷош метова. ё ки болои тепа борои қишлоқ метова калониш. овозаро шунавидасе? сел омаданша мумкин аст.